салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарон навори имрӯза ҳастан ҳамин намуд курта почаҳо бисёретон курта поча мепурсен барои духтаракоёш. Размера чанд то чанд буд? 46 сар меша 48? 46 та 50 52 то 54 қариб размер ҳаст. духтарон нархошон 130 сомонӣ. нигоҳ кунед қатори боло, қатори поён 130 сомон. духтарон ҳозир бо ман дигар расветкошам нишон метиҳам. духтарако байниёям поча доракан куфта поча 130 сомон нархи як донаша. як дона дастафта дорем. касе айсета зиёд мегире бо арзон мекунем. духтарон ин болоям аниям атласия инҷа саркаги то инҷа 130 сомон размер ҳаст, расветка ҳаст. ва духтарон ё омадаям боринав иноям ҳамчунин 130 сомони духтарако 130 сомон. размери 5 ҳам дорад. Не 130 сомон духтаро кадомаш мақбул расветка нишон метин активай. ҳозир расветкош аста нишон метим духтаро анамира бисёр мепурсидем материали белман дора. ин ранги сабзи талха дорем духтаро кабути электрик дорем касе успетка духтаро айни ҳол ами боро ҳастанд. успетка не харидорӣ кунем. ин як ранги дигар айн буд хай хулас ҳамин шуда. ранги сиёҳ дорем бо духтаро. сиёҳ надар пешапушин ҳар хелаш боша. мама ин хаки цвет то 54 размер ҳаст духтаро.